Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза, бародаро, нархҳои гови ҷӯшо, гови бағыз, гови қисир ва ҷавҳари гандум, ҷав аз бозори Калхусободам. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Беҳтарин чизоам, говҳои қимата арзонам ҳаст. Видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва як дона комментарияро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбон ту боша, бародарои азиз. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед, иншоалло ба шумо маъқул мешавад. Беҳтарин чизоанд. Дар амони худо бошед. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо, бародаро. Ина, бародаро, гови ҷӯшо якам салашай 8200 харидааст, мо мефурӯшаш 8400 кайсан надодаи састаш. Якам гусалаш 3-4 литр шир дар як рӯз дора, бародаро. 8200 харидасташ, 8400 кайсан надодаи саст дақиқа. На, бародаро, гови ҷӯшо сеюм гусалаша 10 000 сомониш мега. Гусалаш ғиноҷина ё бақача? Бақача ё? Гусалаш бақачаи, бародаро, 10 000 сомониш мега. Бозор чанд чикар, ака? Нӯҳта? Бозорда 9000 кайсан, бародаро. Додагиш нест дақиқа. Гови ҷӯшо. И шир чанд қай дора? Саҳар бега, бародаро, 5 литр шир дора. Бо гусалаш мехӯрад. 10 000 сомонӣ, бозорда нӯҳташкан додагиш нест. На, бародаро, гови ҷӯшо бақача ё? Гусалаш бақачай, бародаро. Чанд ҳазорш мегӯӣ? 11 000 сомониш мега. И бозор ягон нархш ка? Толи чӣ нака, на? Бозор, бародаро, чикаги нестанд. Чандум гусалаш боша, ака? Чорум. Чорум гусалаше, бародаро. Шир дора панҷ-шашта? Чанд қай дора? Ҳозирашда 3 литр, бародаро, шир дора. Гови ҷӯшо. 3 литр шир дора ҳозирашда, бақачай гусалаш, бақачай калон. Ина, бародаро, гови ҷӯшо гусалаша. Чандум гусалаша, ака? Номаълуми ай дига касаем 10 000 сомониш мега. И бозор ягон нархш кааст, ака? Тақрибан чандаш гуфт ӯ бача? Ҳашт нӯҳта бозор кайсасташ, додагиш нест, 10 000 сомониш мега. Номаълум чандум гусалашаем, 4-5 литр мега шир дора. Ина, бародаро, гови алай бағизай ҳозирашда 3-4 литр шир дора. И чанд моҳа бағизай, акаҷон? 4 литр шир дора, 4 моҳа бағизай. Ира чанд гуфте нарша? 8,5 ҳазор сомониш мега ира. Ира бозор чанд кар, ягон нархш кар? Бозорда ягон нархш кар? Бозорда 7000 кам, бародаро, додагиш нест. 4 моҳа бағизай ина гов. Беҳад гови хубай. 4 моҳа бағизай, 4 литр шир дора бу. На, бародаро, гови ҷӯшо 9,5 ҳазор сомониш мега. Хай, ина. Ина ча салом шо бугу худат, ака. Ина, бародаро, ина салом ту мега. Кадме мешносе, лайка биҷиқе. Ина, бародаро, чандаш гуфтӣ? Нӯҳним? 9,5 ҳазор сомониш мега. Дуюм гусалаша бақачай ё бақачай? 9,5 ҳазорш мега, бозорда ҳаштнимаш кан додагиш нест. Ина, бародаро, гови ёшай. Ина и мега, бугум нишуну детия. И чанд қай шир дора, ака? Саҳар бега 5 та шир дора, бародаро, гови ҷӯшо дуюм гусалаша. Ина, бародар, кадме ки ай Питере мешиносеш, класса биҷиқе. Ина, бародаро, гови ҷӯшо сеюм гусалаша. Ғинаҷина ё бақача? Бақача ё? Ушам Ҳамин номро та бугӯ, яка мехарам, ба худо бисёр мепурсам. На бародаро, дар ҳар ҳами ози номрои телефонша гап мезанем. Ин чандаш гуфта яка? 13 000 сомон. Бозор чандш кард? Бозорда 11 500 кард. Сеюм гусалашай. Чанд қай шир дошта буд? Саҳар бега бародаро гарантиш карди, 8 литр шир дора, бо қачаш мехӯра. Бо қачаш мехӯра. Номрои телефон ту чанда? 901 07 34 34. Ина бародаро занг 34 44 занг занед бародаро, ина боз савдо кунед. Ира 13 000 сомонӣ мега, ира ҳаштиним та. Боз савдо кунед, боз савдо мешавад. Ина гови ҷӯшои бародаро, намедунам, мега 17 000 сомониш мега, соҳибш нест. 17 000 сомониш мега, да 11 додагиш нест. Инҷа бачаҳо шоҳидан, мега да 11 надодагиш. Ҳамқа гизалая ки ягон одама раҳ наметиҳа. Салаш 4-5 литр шир дора. Бародаро, гов чӣ гизалай. Лига лига ранг ба қай бародар. Бародаро, гова дига чӣ гизалай. Баҳри шумо. На бародаро, гови ҷӯшо якам гусалашай. Якам гусал бақачай гусалашай оғунаҷи бақачай якам гусалашай бақачай 17 000 сомон мега гова. Ин бозор чанд шкар ака? Бозори чӣ накара 18 000 мегем. Бозор оли ҳеч карди нест бародаро мега. Аввош 18 мега, бачаш 17. Боз савдо мешавад. Гови хубай. 5-6 литр шир дора ака? Ҳашта? 8 литр шир мега дора. 17 000 сомон мега, боз савдо мешавад. Даҳта шир дора ака. Ина бародаро Даҳта надод ака гова масалан қабул. Сеюм гусалаша гуфти ака? О, сеюм гусалаш то бозор кад Я мегира. Ҳафта гаранти мега дора. Боз ёзи. 13-аш гуфти? О, 13 бозор ягон нархш кара? Ака 11,5 кайса. Бозорда 11,5 кан додагиш нест, 10 литр шир гарантиш кад. О, пайшанбе дигара бародаро гаранти дора. 10 литр шир гарантиш қатия. Ака намешавад. Сеюм Ака даҳан там бума кижага ки поша ушка. 13 000-ш мега, 11,5, 11-ам тариф фромӯш кам, қайдо додагиш нест. Ина бародаро, гови ҷӯшо гусала надора? Ами ая бародаро, гусалаш бақачай. Чандум гусалашай? Чорум. Чорум гусалашай. Чандаш мега нархша? 13 000 сомониш мега бародаро, бозорда 11,5-ш кан додагиш нест. Алмира съёмка ки гош гои зура. Бале, ҳозир. Ина бародаро. И шир дора як панҷ Бега пулу панҷ. Панҷта саҳар бега бародаро 5 литр шир дора. И се гусалаш бақача. Она товартам гизалаи. Ина бародаро. Гови ҷӯшо. Ина омадам. Ина бародаро, гови ҷӯшо гусала бақача ғнаҷин. Ғнаҷина чандум гусалаш ака? Якум. Якум гусалаше бародаро. Нархш чанд гуфтӣ? 9 500 сомониш мега бародаро, бо савдо мешавад. И бозор чандиш кард? Бозорда 8300-ш канд додагиш нест. Якум гусалаше бародаро, 9 500-ш мега, бозорда 8300-да додагиш нест. И чанд қай шир дошта бошад? Панҷ зиёдтай ё? 5 литр зиёдтай мега бародаро шираш. Бо гусалашани мехӯра. Бачаи тағои ма. Ина бародаро, гови ҷӯшо пистона бақачай бародаро. Бақача. Бақачай. Чандум гусалаша ака? Чорум гусалаша. Чорум ая? Чорум гусалаша бақачай. Нархш чанд гуфтӣ? 11. 11. 11 000 сомониш мега. Бозор ягон нархш кард? 9000 када. 9000 сомонӣ бозор канд додагиш нест. Шир чанд қай дошта бошад? Шашта саҳар бега. Мошо. 6 литр бародаро, 6 литр саҳар бегаҳ дора шир. Бо бақачаш мехӯра. Бародаро, гови ҷӯшо бигзар. Ина бародаро гови ҷӯшо нархша 14 000 сомонӣ мега. Ғнаҷинакай. Чорум панҷум шай ба фикр гусалаш номаълум. И бозор ягон нархш карака? 11 000. Бозорда 11 000 шкан додагиш нест бародаро. И шир чанд қай дошта боша тақрибан? 6-7 литр дора сар. Сар бега бародаро 6-7 литр шир дора. Гови калони зурай. Пистонаш. Панҷум шашум гусала шай ба фикрам. Гови ҷӯшо 14 000 сомониш мега. Ина бародаро гови ҷӯшо сеюм гусала шай. Ғнаҷина бақача? Ғнаҷин. Ғнаҷина бародаро сеюм гусала. Якта биқа мената ғнаҷин. Якта биқа якта ғнаҷина. Нархша чанд гуфти ака? 10 000 пул гириш. Ҷои пул гириш бародаро охирун нархаш ҳам 10 000 сомонӣ ай. 6-7 литр шир дора? Гои бегаиш гарант шқати метия. 6-7 литр гарант шқати мега. Саҳар бегаҳ метия. Ина пистонаш бародаро. Ба хурда сери кааст ки ира бозор ягон нарх кард? 9 500 кайсан надодайсан. Дар 9 500 бародаро додагиш нест. Охирун нархаш 10 000 сомониш мега. Ғнаҷин. Ина бародаро гови ҷӯшо 12 000 сомониш мега. 12 000 сомониш мега. Бозорда 8 500 шкан додагиш нест. И чанд қай шир дора ака? Даҳта? 10 литр шир бародаро гарантиш қатъия. 8 500 бозорда 8 500 шкан. И гусала и неста? Не, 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 не. А, и гусала и неста? Ду гусала кардагия? Ду гусала кардагия бо бағыза ёзи бародаро. 12 000 сомониш мега, 10 литр шир дора. Гусалаи худаш набуда заидиям. Ҷава килоша 4 сомон. Ҷави тоза гӯспанд мега мехӯрад роҳат мекунад. Чор, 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 чор. Ҷави тоза. Ина бародаро ини ҷаҳвари тоҷикӣ ай. Ира чанд меги ака? Ира 3 сомон мегем ака. 3 сомон ҷаҳвари тоҷикӣ 3 сомон. Инаи хитоӣ. Хитоӣ чанд сомон? 2 сомон 80 дирам. Хитоӣ 2 сомону 80 дирам. Гандума чанде гуфти ака? 3,5 сомон ака гандум. Гандум 3,5 сомонӣ. Гандуми ноҳияи 5 ай. Гандуми ноҳияи 5 бародаро.